ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 13 июли соли 2023 ва пешкаши шумо 10 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Нархҳо ҳамагӣ аз 60 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. Як хонага дар 32 микрорайони шаҳри Душанбе. Инчунин ҳавлии фурӯшӣ бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 300 000 сомонӣ, 6 сотиқ замин бо нархи 60 000 сомонӣ, хонаи фурӯшӣ дар назди бозори Корвон ва ду та дигар хонаи фурӯшӣ бо нархҳои арзон аз шаҳри Кӯлоб, ду хонага бо нархи 170 000 сомонӣ ва дӯстони азиз ду хонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи 276 000 сомонӣ. барои ҳамин ҳатман набор монад то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хубро аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки мо муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта нишон медиҳем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 32 микрорайон. як хонага дар дуюм ошона ҷойгир аст. домои откритый лестница бинои советӣ. барои ҳамин ман дар қавс ОЛ навистагим, яъне откритый лестница дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Саъди Шерӯзӣ, доми 75. отопления кор мекунад. дар наздаш мактаб, садик, масҷид, ҷои беҳтарин, ҳамаи транспорт аст. таъмираш миёна мебошад. чихеле ки мебинед дар сурат ҳамааш маълум аст дӯстони азиз ва нархи хона 255 000 сомонӣ. харидори аниқ бошад, боз гап мезанем, мегӯяд соҳиби хона. назди мактаби 67 ҷойгир аст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хона чихеле ки гуфтем дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст, пушти бозорчаи 32 микрорайон, домои откритый лестница. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди боғи Ғалаба, яъне парки Победа мебошад. нархи ҳавлӣ 300 000 сомонӣ, ду дархона, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. дар 1.5 сотиқ замин ҳамаш ҷойгир шудагиай. хонаи навай нав сохта шуда, нархаш 300 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. чихеле ки мебинед хона таъмир дорад. марҳамат. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. нархи замин ҳамагӣ 60 000 сомонӣ мебошад. 6 сотиқ замин аст. ҳуҷҷатош ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. иҷозати сохтмон қатъияй. рақамҳои соҳиби замин дар рӯи экран. замин пеши каналда ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, бениҳоят арзон. 6 сотиқ замин 60 000 сомонӣ, яъне сари 1 сотиқ заминаш 10 000 сомонӣ меғалтад. боз аз номи канали Dom TJ занг занед, суҳбат кунед, иншоаллоҳ боз савдоям мешавад дар деҳаи Истиқлол, шаҳри Ваҳдат ва дар назди чихеле ки гуфтем канали об ҷойгир аст. ҳамаи ҳуҷҷатош ҳаст, иҷозати сохтмонам ҳаст. мехарину сохтмонтона шурӯъ мекунед. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳ Мансур ҷойгир аст, наздикии телевизиони варзиш ва ашанам дар наздикии хона мебошад дӯстони азиз. 3 дархона дорад, 1.5 сотиқ замин, чихеле ки мебинед таъмир дорад ва нархаш 420 000 сомонӣ. мебелу қолину пардаҳо дохил ҳастанд. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. 1.5 сотиқ замин ва 3 дархона, ноҳияи Шоҳ Мансур, шаҳри Душанбе, 420 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз. ва боз хотиррасон мекунем суроғҳои аниқи хона, кӯчаи Помир, хонаи 214.
хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ ҷамоати роҳатии деҳаи моинкаҷ. Хона аз рӯи ҳуҷҷат дар ноҳияи рӯдакӣ ҷойгир аст, аммо на он қадар дур аз шаҳри Душанбе мебошад. Аз шоҳроҳи Душанбе ваҳдат аз Аманал маршрутгоҳ ҳастанд, ки ба назди хона мегузаранд. Дӯстони азиз, 8 сотиқ замин ва 6 дар хона мебошад, бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. Боз такрор мекунем, барқ ва обаш доимӣ мебошад, яъне 24 соата ҳастанд. Дӯстони азиз, нархаш бо маслиҳат, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. Аз номи канали Дом Тиҷой барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавем. 8 сотиқ замин ва 6 дар хона дорад. Деҳаи Моинкаҷ, ҷамоати роҳатӣ, ноҳияи рӯдакӣ. На он қадар дур аз раҳи Мошингард мебошад. Марҳамат, чӣ саволе ки доред ба рақамҳои соҳиби хона пурсон шавем. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди бозори Корвон пушти 7 Ахтарда ҷойгир аст. Маркази савдои 7 Ахтар. аз худи ҳавлӣ то раҳи Калона ҳамагӣ тақрибан 150-200 метр мебошад, яъне наздикии раҳи Калон ҷойгир аст, назди бозори Корвон. 5.5 сотиқ замин мебошад. 7 дар хона дорад, 5 дар хона дар бинои асосӣ ва 2 дар хонаи дигар дар бинои времянка. дӯстони азиз, ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин аст, ҳуҷҷатошам ҳамаш ҳаст. боз дӯстони азиз, ин ҳавлия мо сиёмкаи алоҳидаша дар каналмон дорем. Ман ссилкаша дар комментария видео мемонам, ҳатман дар омада тамошо кунед. Дар он набор мо ҳамашро оиди ин ҳавлӣ ба пуррагӣ фаҳмондагем. ин ҳавлӣ ҳам фурӯшӣ мебошад бо нархи $85,000 $930,000 сомонӣ нархи хона мебошад ва алишам мешавад. дӯстони азиз, ҳамаи вариантҳои алишия мо дар ҳамон видео гуфтагем, ҳамашро фаҳмондагем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам, ҳатман дар омада тамошо кунед. чӣ саволе ки доред ба рақамҳои соҳиби хона пурсон шавед. рақамҳои Россияшон WhatsApp дорад. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Кулоб, деҳаи Ғафор. 8 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад. ҳавлӣ чӣ хеле ки мебинед таъмир дорад. дӯстони азиз, бо нархи ҳамагӣ $220,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби ҳавлӣ дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0544 мебошанд. WhatsApp доранд. дӯстони азиз, боз як чизро хотир расон мекунем ки гирди ҳавлӣ ба пуррагӣ маҳкам мебошад. дарвоза дорад, хона таъмири замонавӣ, об ҳам дар дарун ва ҳам дар беруни ҳавлӣ ҳаст. дӯстони азиз, шаҳри Кулоб, деҳаи Ғафор. 8 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад. марҳамат дӯстони азиз, бо нархи ҳамагӣ $220,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. тамошобинони гиромӣ, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускорид карда дар навор мо мондем. агар хоҳед видеои хонаи ба ягон хел ускорина тамошо кунед, ба пуррагӣ тамошо кунед, ба рақамҳои WhatsApp хона муроҷиат кунед. ва аз шаҳри Кулоб боз як хонаи фурӯшии дигар аст, хонаи рақами 9. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, номи пештараш Ленский район, кӯчаи ҷавонон, ҷамоати шаҳраки Сомониён. бино бояд аз 7 ошона иборат шавад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед сохтмони бинои ба итмом нарасидагӣ. хона дар 4 ошона ҷойгир аст, 51 метри квадратӣ, 2 хонага мебошад. нархаш $170,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷой муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 2 хонага 51 квадрат бо нархи ҳамагӣ $170,000 сомонӣ дар Новостройка ҷойгир аст. Новостройка сохтмонаш оли тамом наштагӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кулоб, маҳаллаи Чаманзор, қитъаи 6, назди беморхона Канечкаи маршрутда ҷойгир аст. 8 сотиқ замин, 3 дар хонаи тайёр дорад ва 3 хонаи дигар ним тайёр, яъне дар умум 6 дар хона дорад. тақхона яъне падвал ҳам низ дорад ва падушкаи 4 дар хона рехтагӣ. 140 дарахти мевадиҳанда дорад. дӯстони азиз, 140 дарахт бениҳоят зиёд, 1 дулан шебен, 1 кам аз қум, 1 кам аз санги калон, 12,000 зиёдтар ғишти пухта дорад. ҳамин чизҳо дар ҳавлӣ ҳаст, ҳамин чизҳо дар ҳавлӣ меистад. дӯстони азиз,
ва нархаш бошад ҳамагӣ 215 000 сомонӣ. Боз арзон мешавад. Рақамҳои соҳиби ҳавли дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 9636 мебошанд. WhatsApp доранд аз номи канали Dom TJ. Барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. Ин ҳавлия наворша соҳиби хона доранд дӯстони гиромӣ. Барои ҳамин метавонед ба соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо навори ҳамин ҳавлия рӯй мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур дар 9 километр ҷойгир аст. Аниқтараш гӯем назди шиферни завод. Соҳибаш мегӯяд ки таъмири навкардагӣ техпаспорт нав доми дуэтажа мебошад. хона дар якум ошона ҷойгир аст. ду хонага бо масоҳати 49 метри квадратӣ медарояду зиндагӣ мекунед. дӯстони азиз, нархи хона 276500 сомонӣ мебошад ва соҳиби хона хоҳиш кард, илтимос карданд ки баъди соати 8 бегонӣ бо вақти душанбе занг назанед. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. дӯстони гиромӣ, мо боз дуюм канал дорем. номуш Rule TJ мошинҳои фурӯшӣ мебошад. ин дуюм канали худамон мебошад. дар он ҷо баранда ман ҳастам, яъне ман худам ҳамон видеоҳоро тайёр мекунам, озвучка мекунам. дар он ҷо мо фақат мошинҳои фурӯширо пешкаши шумо мегардонем. ман садқаша дар комментария видео мемонам. ҳатман даромада обуна шавед дӯстони азиз. ба наздикӣ наворҳои навро дар ҳамон канал мемонем. ва ба кадоми шумо агар рекламаи мошинтон дар кор бошад, агар хоҳед мошинтонро тезтар фурӯшед, метавонед ба рақамои 97 14 55 15 муроҷиат кунед дӯстони азиз. мо рекламаша тайёр карда дар канали Rule TJ мошинҳои фурӯшӣ мемонем дӯстони гиромӣ. ва албатта ки кадоме ки ҳамин видеоро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 5000 нависен. бениҳоят хурсанд мешавем ва ба комментарияи шумо лайкҳои худамонро мегузорем. ин видеоро ба дӯстонатон равон кунед дӯстони азиз. дӯстонатонро ба канали мо даъват кунед, то ки шумораи подписчикумон зиёдтар шавад. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.